пеш аз ҳама салом ба ҳамаи мардуми Тоҷикистон. ва дар ин ҷо бародари мо хеле гуфтаниҳои зиёд дорад ва агар ба гуфтаҳояш гӯш кунед як чиз баҳра мебаред, агар гӯш накунед далшиш худатон медонед. хубтараш гӯш диҳед, зеро ки ин бародар барои шумо беҳтарин чизҳоро ва он чизҳое ки шумо намедонед ва то ҳол намедонистед мегӯяд. агар диққат диҳед бурд мекунед, диққат надиҳед худатон медонед. чӣ хеле ки ин бародар гуфт, ман гуфтаниҳое ба шумо дорам, бародарони азиз ва хоҳарони аҳли ислом. апаву хоҳарон ба ҳама салом. гуфтани ман ба шумо ин аст ки бародарон ва хоҳарон, имрӯз он чизе ки ман фаҳмидам ва шунидам мехоҳам ки ба шумо баён кунам ва мехоҳам ки ман донистам ва мехоҳам ки бояд шумо ҳам донед он чизеро ки ман медонам. ман чизе ки шунавидам ва ба шумо мехоҳам гӯям. ман дар асл мехостам дар бораи одамое ки худашонро тема мекунанд ва сурат мегиранду ҳар хел фотошоп мекунанд, дар бораи ҳамон инсонҳо мехоҳам суҳбат кунам ва чизеро ба шумо гӯям. имрӯз беҳтараш биёед аз афти ман безор шудагистед. ман ба шумо картинкаро мегузорам ва дар бораи ин суратҳо ба шумо маълумот медиҳам ва мегӯям он чизеро ки ман гирифтам ба шумо медиҳам. гӯш кунед. шумо чӣ хеле ки мебинед бародарони азиз дар ин фото, яъне ки дар ин сурат, ин ҷавон дасташро мисли шохи буз кардааст ва ин дар асл зинаки шайтон аст. бародарони азиз, зинак гуфта яъне ки бародарон, яъне ки яке аз аломатҳои шайтон мебошад ва имрӯз бо картинкаҳои аҷоиб мусалмонони мо, яъне ки аз ҷумла тоҷикон, чунин фотоҳоро гирифта, хай чӣ хеле ки мебинед дар ин суратҳо умуман шайтонӣ аст ва нохунҳои дароз, ки имрӯз тамоми занҳои мусулмон қариб ки нохунҳояшон дароз аст, ин ҳам яке аз зинакҳои шайтон аст. ва чӣ қадаре ки тавонед бародарони азиз ин чунин накунед. умуман нохуни дароз манъ аст, хоҳ ба зан хоҳ ба мард. ва дар ин картинка чӣ хеле ки мебинед, ҳамаи ин дастҳо ҳамаш зинаки шайтон аст. чӣ қадаре ки метавонед ин тавр накунед бародарон ва сурат гирифта да однокласснику вконтактию ҳар куҷо напартоед. худо тавфиқ диҳад ба ҳама. омин. чӣ хеле ки гуфтам бародарони азиз, ин бародарамон хеле гапҳои хуб ва хеле чизҳое ки ба шумо лозим аст мегӯяд ва шумо ҳам шунидед ки ин чизҳоро шояд намедонистед ва акнун кардед. умуман ҳамин хел мекунанд одамҳо. ман уже мумкин гунаҳкор шудам, карданаш мумкин нест. ин зинаки шайтон аст ва умуман дар зиндагӣ мо шумо бояд накунем. мо шумо бояд дар сари ҷойнамоз бошем ва ҳамеша худо Аллоҳ гӯем. ва чӣ хеле ки шунидед, ҳамин хел дастҳоро уже шумо дидед, накунед чунин. бародарон, класс монед ва мо барои ҳеҷ чиз не, просто скучно мехоҳам ки як чиз мардум аз ман шунаванд ва ба худ гиранд. чӣ хеле ки мебинед ин бародарам вақти мумкин бо шумо скучно буд, дар оянда ман худам ба шумо видео месозам ва дар оянда интизор шавед. мо бо шумо ҳастем. шумо дастгирӣ кунед моро. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.